ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки шумо ҳаматон хуб ҳастед. Видеои мо ранги ҳаррӯза сар мешавад саҳари рӯз вақти мактаб барои кӯдако. инҷа ман кӯдакоро мактаб овардам. ай дари пушт омадесан, ай рӯзи касало сар шидиям, группҳоро тақсим кардагиам, ай се дар медроям, ай синни пушти мактаб омадагием. Инора мактабда мемонам, бо Сулаймона гирифта садик мирам. инҷа бо садик бурдесам мешав. кӯдакҳоро да садик мактаб мондам, қади шавҳаро вай рафтесем магазин Икеа, як ду чи даркор шуда ҳамҷа харид меомадем. мо расидем магазинда. Магазина нархи навош қиматтараку, неки качестваш хушрӯ, фасон, бақувватан чизош, бисёр чизош инта пластмасси будан. Кафгиру, кавлезу, қошуқу, ҳамин хеле чизо ҳамаш пашти вай будан, пластмасси будан, неки бақувват будан. качествашу хушрӯ. Нархи навои ин магазини Икеа қиматтарак назар ба дигар магазинҳо. Неки барои кухонӣ чизе ки дар кора, ҳама чӣ ёфт мешавад ҳамин магазин. Ҳама чизе ки кухонида дар кора. ҷойи мебелам дорад, ҷойи игрушкарам дорад, ҷойи гулу ҳама чирам ҳаст дар ин магазин. хел мо тамошо карда магазина гаштем. бо мегардем давоми магазина, ҷойи мебелшам, ҷойи детскишам, ҳаёшам ко гардем чӣ дора ин магазин, бо ба шумо нишон медиҳем. рости тамошобинони азиз, ин видеои ман худаш овоз дошт, овози магазин. ман ҳамаи нархи навои магазинда буд, ҳамин пасудо чизе ки нишон додесам, ай ҳамуҷо дида нархи навоша гап задагӣ будам. баъд дар магазин музика буд. ман агар ози звуки магазина намекшидам, дар канал авторский права меомад ай тарафи музика. ба ҳамин хотир ман звуки магазина куштам. ин запсе ки болошда гап задесам, ай болои видео худ монтаж карда гап задесам. ба ҳамин хотир оз ман дар хона дигар нархи навоиро фуромӯш кардам, ки бо як бори дигар такрор кунам. бахшиш аз ҳамаи шумо дӯстони азиз. вай қолабакҳо барои морожникам. инҷа гулош, ман мехостам ки гул гирам, гули хонагӣ, бисёри гуло мехостам та гулои майдатар боша, гирам гулои пластмасса, ҳамаш гулои пластмасс. гули зинда наёфтам, та майда боша, паҳн боша. ино як дута ёфтам зинда, та дроз будан, тари маҳалла маъқул набуд. майдакое ки ҳамаша нишон медиҳам, ҳамаи ин пластмассиян.
гяҳкани тамошобинони азиз, ҳамаи ҳамин гло чӣ қадр глои хушрӯ. Ман ҳамаи инора кадомеша гаштам даст расондам, махёкам гули зиндаан ки ҳамаи ино пластмасс будиян. Вале давоми видеоро ки бинем бисёртар гуланд, гло ҳамаш глои пластмасс. Ҳамаи ман як лаб проверка карда кадомаш гули зинда боша, ман яктагиро мегӯм, ягонта наёфтам. Глои хушрӯ ба зеб, яки афсӯс ки глои пластмассӣ. Гули зиндаро ман нағз мебинам дар хона, глои хонагира яки кам ёфт мешавад. инҷа ҷои глемо, ҷои қолино, ҳамаш қолину глемои даври пеш метавонанд.
من امروز از مغازین خرید کردم. از مغازین ایکیا این رزینه گرفتم برای بالای همین استال، برای این یک زولتونی کردن، برای گونچی همین گرفتم. بعد این دو تا пластмаса нейда клашкачако барои руған гирифтам. барои дар руған мегирӣ барои таги тухм дар сковородка рехтан ё ки ягон самбуса ягон та ягон чита мисода лист духовка вай мекунӣ руған ки мекунӣ барои ҳавая ин ана ин барои вай қошқи вилкаву ягон чи гирифтанаи ана и барои мурчи кулула майда карданаш. ин дута полотенца гирифтам барои кухонӣ як карсончаи оҳанӣ гирифтем. ана тарелкачаи таи ина шаъдил намефурӯхтан. ин шаъдил не ша барои ина ки вақте ки қошқи вилкара ки шуди тара и тааш шкофа об ки мереза болои ми ба иҷа холиш мекунӣ. ана чор таи дига вай гирифтам. не чор канҷа намашар чӣ меган рости намашар намедонам. барои ами либосҳоро гирифтам. мира либосҳои ҳозир ҳаво ки хунуки ҳаст либосҳои тобистонаро мегирӣ. тобистон кишид либосҳои зимистонаро мегирӣ. ман ҳамин вақт дар як видео дидам. ман бисёр маъқул шуд. имрӯз магазин рафтам дар магазин ки дидам ай ҳамин гирифтам. чорта гирифтам ай ҳамин. ҳозир ҳуиш мекунем. мебинем ай наздикӣ чӣ хелай. ман светик ва шоколад мешахостам бигирам ки наифтонам. Enterlarmış. Kartonu, nametonu, setgaren rezin vardı. Rosvesta. Дahанша махкам кардам. барои либосгирӣ гирифтамаш. ман ино размери шкаф гирифтам. шкаф аввал сантиметр кардем баъд рафтем харидем. ё либос мемонед баъд аз шкаф мемонӣ шо. ира на дараш аҳамият хушур додам. и худаш дошта айта и дрелата дабда кардони сахта и зиёдтӣ буда. и зиёдтӣ буда ман хиёл кардам ай дрини ҳамина ки не зиёдтӣ буда. и дарунаш ҳамаш як свет. ина мехоҳад дӯстони азиз. ана инҷа магазин самара Чайго ишканба овардам барои каш кардан. Я демагию, лебию, мошу, бринҷу, сир интари овардам барои каш кардан. ба наздикӣ каш мекунам иншалло. бо нони гарм каш овардам. инҷа камтари магазин харид кардам барои ки бахӯрам. иҷа рӯзи зуд рӯзи худам буд. шавҳарам кафе бухордор ва кабоб овард. мана гуфт шумо овқот накунӣ имрӯз ҳечӣ накунӣ ман худам харид мекунам мебиёрам. ина иҷа бега ҳаст. лаймона айсадӣ гирифтам барои дадаша вай кард. барои феврал
поделка рус карда. А папа на работе? А? Папа на работе? Нет. А ты меня снимаешь? Наконец-то вы снимаете, выйдете. Это пропал. Надя меня оклеился, вот так. Ну, клеить. И второй один мне. Bana ne kardı? А? Bana ne kardı? Это будет завтра, день мам. Ha? Kuysuga? А. Bana çiba ne kardı? А завтра будет сегодня день мам. Мы подарок дям. Мама. Лишь один раз в неделю. Вот. Она только что пришла, а я уже ухожу. А я от физкультуры освобождена до 2 марта. Вот. На пятницу будет Вадим день рождения. Хай тамошобини азиз, худо нигаҳбонтон бошад то видеоҳои оянда. бешакӣ ба ҳар яки шумо раҳмат мегӯям барои дастгирӣ. дӯстони азиз, як чизро фуромӯш кардам, нав боядам зад, камтарак каналия апашка дар ҳами охири видео мондум. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш дорам ҳами апашкаро дастгирӣ кунед. аз номи канали мо салом расонед, бо хеле хурсанд мешава. бешакӣ раҳмати калон ба ҳар яки шумо. силкаи каналша дар ҷои комментария закрепит мекунам. дӯстон ҳатман даромада дастгирӣ кунед.